Ва Баянс Продакшн тақдим мекунад. Барон ва Ёсамин Давлатова, ду ситораи дурахшони эстрадаи тоҷик, бо барномаи консертии худ ба назди шумо меоянд. 21 июн, Санкт Петербург, соати 19, толори Концерт Холл. 28 июн, Екатеринбург, соати 18, толори Свобода Концерт Холл. 29 июн, дар Москав, соати 8 шом, толори Банкет Холл. Сарпарастони концерт: Раупов Маг, Новая Стайлинг, Мой VIP. Телефонҳо барои тамос: ҷамъ 7 925 555 30 37.